ҳайати экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авросиё бо маросими тантанавии истиқбол вориди шаҳри бостонии Кӯлоб гардид. Меҳмонон дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб бо расму оини хоси тоҷикона, бо нону ширинӣ ва қироати шеърҳои тараннумгари Дӯстии Халқҳо аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва шуъбаи сайёҳии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар минтақаи Кӯлоб истиқбол гирифта шуд. Дар назди даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб меҳмонон аз муҷассамаи дасти дуои модар дида намуданд. имрӯз шаҳри Кӯлоб экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қавли Осиёро қабул намуд, ки ин экспедитсия аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия оғоз бахшидан ба ин сафари ин экспедитсия ва тӯли 8000 километрро тай намуда ба шаҳри Душанбе расид ва имрӯз ҳайати ин экспедитсия ба шаҳри Кӯлоби Бостонӣ омад. дар ҳайати ин экспедитсия намояндагони касбу кори гуногун, блогерон, нависандагон, шоирон, ҳофизон аз табақаҳои гуногуни ҷомеаи 5 давлат аз ҷумла Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон шомил мебошанд. мақсад ва мароми инҳо дӯстӣ байни халқҳо, шинос шудан аз урфу одади шаҳру минтақаҳои сайёҳии ин 5 давлат мебошад ва ин экспедитсия аз мавзеъҳои сайёҳии шаҳри Кӯлоб ҳам дидан менамояд. аз ҷумла аз оромгоҳи мутафаққири Машриқзамин Мир Саид Али Ҳамадонӣ дида намуданд, аз боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Кӯлоб ва аз дигар мавзеъҳои шаҳри Кӯлоб дида намуданд. То имрӯз экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авросиё дар давоми 47 рӯз зиёда аз 8000 километрро тай карда аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон дида намуда ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омада аз шаҳру ноёи вилояти Суғд ва шаҳри Душанбе дида намуданд. Имрӯз бошад сайёҳону меҳмонон аз ҷойҳои тарихию сайёҳии шаҳри Кӯлоб дида намуда истодаанд. Очень гостеприимная, очень красивая, очень зеленая. Ну, нас встречали везде, вот, обязательно карнаем, и обязательно песнями и плясками. Это было очень красиво. Это каждый раз очень красиво. Вот нас встречали только что как раз на границе города Куляб. И опять же очень красиво, и подарили тюбетейку. Таджикский народ очень гостеприимный. Мы это уже, так сказать, и поняли, изведали, поскольку прошли уже несколько городов и несколько приемов. Причем с довольно важными людьми. Очень красиво. Международная экспедиция «Путешествие в сердце Евразии». Сегодня 47-й день нашего путешествия. Мы едем из России, из Москвы, проехали 5 стран. И вот сегодня нас так гостеприимно встречает Куляб, потому что национальная культура. Нас встретили на площади, я так понимаю, это была площадь города, где был памятник матери президента. Да, мы возложили цветы. Вот, и окунулись прям сразу, как только подъехали в культуру. Вначале нам прочитали стихотворение, вот, и особенно запомнилось, наверное, когда маленький юный артист играл на национальном инструменте, я так понимаю, я не знаю, что это, национальный инструмент, да, вот, и это было такое очень теплое, радушное погружение и знакомство с культурой города, поэтому мы тут буквально находимся час, но мы уже под большим впечатлением. меҳмонон аз ҷойҳои таърихию сайёҳии шаҳри Кӯлоб, аз оромгоҳи мутафаккири бузург Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва осорхонаи 2700-солагии Кӯлоб дида намуданд. меҳмононро намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамраҳӣ намуда ҷойҳои таърихиро ба онҳо шинос намуданд. аз суханронӣ ва таассуроти меҳмонон маълум гардид, ки ҷойҳои таърихию сайёҳии шаҳри Кӯлоб ба онҳо хеле писанд омад. аз мавзеъҳои таърихию сайёҳии шаҳри Кӯлоб дидан намуданд ва шомгоҳон беҳтарин як мусиқиву бо нону асал пешвоз гирифтанд меҳмононро. онҳо бениҳоят шод буданд. Мы в город вчера вечером приехали. Вы простите, но я уже перестала вспоминать все названия, потому что, ну правда, от увиденных впечатлений в голове каша. Но могу сказать, что нас встретил этот город очень радушно, очень гостеприимно. Вчера под открытым небом у нас проходил ужин, и больше всего меня впечатлили, я не знаю, это был балет, это были местные женщины, которые танцевали, но я не могла от них глаз оторвать. Настолько они были пластичные, женственные, красивые, я просто восхищалась.
А сегодня у нас по городу проходит культурная программа, мы посещаем мавзолеи, музеи и процессе, чтобы поделиться какими-то эмоциями. Но мавзолей, в котором мы были, он очень красивый. У меня были дежавю с какими-то мечетями, которые мы уже в ходе пути встретили. Орнамент очень похожий, цветовая гамма похожа. Красивое место. экспедитсияи мазкур бо ташаббуси ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ бо мақсади муаррифии мероси фарҳангии ғании минтақа, таҳкими риштаҳои дӯстӣ, рушди ҳамкориҳои минтақавӣ, омӯзиши таърихи Авросиё ва рушди соҳаи сайёҳии минтақа ташкил шудааст. ҳадафи асосии экспедитсия аз ҷумла барқарорсозии робитаҳои дӯстӣ миёни шаҳрҳои 5 давлат ва муаррифии алоқаҳои бародаршаҳрӣ мебошад, ки барои рушди ҳамкориҳои судманди минтақавӣ замина мегузорад. ҳар як нақлиёти экспедитсия паёме аз шаҳре ба шаҳри дигар мебарад, ки ин рамзи ваҳдати минтақаро таҷассум мекунад.